200 нафар хонандагони макотиби шаҳри Хуҷанд ки ғолибони олимпиадаҳои вилоятиву ҷумҳуривӣ гардиданд, аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд қадрдонӣ карда шуданд. Маросими қадршиносии толибилмон санаи 18 июн дар толори гимназияи рақами 1 шаҳри Хуҷанд барпо гардид. Дар ифтичорабинӣ муовини раиси шаҳри Хуҷанд Фирӯза Нуруллозода иштирок ва суханронӣ намуда, ғолибонро аз номи раиси шаҳр сидқан шодбош гуфт. ما با شمایان بسیار افتخار میکنیم که چنین فرزندانی فرزانه، دانا، هوشیار، نفرانی که برای شهر خوجند دستاوردهای نو به نو آوردند. برای پیش از همه من از نام مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر خوجند، خاصتا از نام رئیس شهر خوجند محترم فردوس شریفزاده و یکایک شمایان در سیمای شما پیش از همه به استادانتان به پدر و مادرانتان اظهار منتداری برای تربیه نمودن چنین فرزندان عزیز عرض سپاس میکنم. мафсуф дар баромади хеш аз гуфторҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқтибос оварда зикр дошт, ки дастгирии соҳаи маориф ва баландбардоштани мақоми омӯзгор аз он ҷиҳат муҳим мебошад, ки аҳли маориф дар рушди нерӯи инсонӣ саҳми бевосита дошта яке аз қувваҳои пешбаранда ва фаъоли ҷомеаи имрӯза ба шумор мераванд ва гузашта аз ин пешрафти тамоми соҳаи ҳаёти ҷомеа ва давлат ба сатҳи рушди маориф вобастагии мустақим дорад. دائما تأکید به تأکید چند مرتبه در سخنرانی های پیشوای معظم ملت ما و شما شنیدیم که بنیاد ملت از معارف آغاز می‌یابد. در حقیقت همین انسان از همین کودکیش وقتی که تولد می‌شود از روزهای اولی زندگی به تربیت نیاز دارد. و مادر این اولین آموزگاری ما و شما محسوب می‌یابد. سپس مدیری شعبه معارف شهری خوجند مهیاخان اکملخوجاєва баромад карда қайд кард, ки соли ҷорӣ дар олимпиадаи вилоятии фаннӣ барои хонандагони синфҳои 11, олимпиадаи вилоятии даставӣ барои синфҳои 9, олимпиадаи вилоятии наврасон аз фанҳои табиӣ, риёзӣ ва ҷамъиятӣ гуманитарӣ барои синфҳои 5-6 ва 7-8, олимпиадаи вилоятии слипинг би ва олимпиадаи вилоятии оид ба шоҳмот дар умум 472 нафар иштирок намуданд, ки теъдоди иштироки хонандагон нисбат ба соли гузашта 126 нафар зиёд мебошад. Ҳамагӣ дар олимпиадаҳои гуногуни фаннии вилоятӣ барои синфҳои 5-11 86 нафар хонандагони шаҳри Хуҷанд сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд, ки аз он 31 нафар ҷойи якум, 25 нафар ҷойи дуюм ва 30 нафар сазовори ҷойи сеюм шуданд. Дар олимпиадаҳои гуногуни фаннии ҷумҳуривӣ барои синфҳои 5-11 бошад 116 нафар хонандагони шаҳри Хуҷанд сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд, ки аз он 20 нафар ҷойи аввал, 25 нафар зинаи дуюм ва 71 нафар мақоми сеюмро соҳиб шуданд. من امسال خیلی خرسند هستم که در المپیاد جمهوری بین صنف‌های 5 و 6 از فن بیولوژی اشتراک نموده سزاوار جای سوم گردیدم. در آینده من میخواهم که دانش خود را باز هم بلند برداشته آبروی تاجیکستان را وطن خود را باز بلند بردارم. ҳамин тавр ҳамаи иштирокчиён ва ғолибони олимпиадаҳо бо диплом, нишон ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуданд ва дар фарҷом изҳори боварӣ карда шуд, ки дар оянда хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳр боз ҳам дар фатҳи қуллаҳои баланди илму дониш саъю кӯшиш намуда парчамбардорони тоҷикистонӣ азиз мегарданд. гузориши Фарзона Ҳодибоева, Валиҷон Дӯстматов, Азия.